савун меброндагӣ аппаратҳо чанд таи дар кор боша, дастафта то хуҷанд то душанбея ҳастай. Мана шакара қанди сафед мекардагӣ ай қанди сафед умар ҳастам ай Ӯзбекистон ай вилояти Фарғона райони Сух деяи Ушур. Ассалому алайкум мардуми Тоҷикистон, салом ба ҳама. Инҷа бу аппаратҳои шакара қанди сафед мекардагӣ ай қанди сафед. Инҷа графикаш ай, инҷа мишалка ай, инҷа пресс мекардагӣ ай, пресс мекардагӣ. Ҳамин дар як соат 70 кило то 70 кило то 80 кило қанди сафед тайёр мекунад. Заказ дастафкаи мо ин битонмишалкаш ай, битонмишалка ай. Ани ваёша материалша ваё тунукои соз кардагӣ ай. Ана дастафкаи мо то душанбе то хуҷанда дастафка ҳастай. Нақша ба телефон гап мезанем. Саломат бошед, зинда бошед. Умар ҳастам ай Ӯзбекистон ай вилояти Фарғона райони Сух деяи Ушур. Дар инҷа мо хеле савун меброндагӣ аппаратҳо ай. Метавонед заказ кунед, дастафка кара мекунем то хуҷанд то душанбея. се фаза ай, се фаза дар як соат то 1000 та савун мебурад, то 1000 та. Дар инҷа се та насадкаш ай. Мана се та насадка дар инҷа. Се та насадка се хел мебурад. Заказ кунед то дастафка то душанбе то худ. Бу дари бери дига чизҳои рози нишон метавонед. Мардуми Тоҷикистон бор инҷа салому алайкум. Мана савун меброндагӣ аппаратҳо чанд таи дар кор боша, дастафка то хуҷанд то душанбея ҳастай. Мана чанд таи дар кор боша, проблема нестай. Чанд таи дар кор боша, то душанбе то хуҷанда бемалол дастафка кардан мекунед. Нархоша ба телефон гап мезан. Инҷа истало амай, истало амай. Ана исталона бемалол ана мунда куй карда ҷамъ карда маҳкам мекардагӣ истало ам ҳай. Мана коина ҳамо резка стол меган ин ҳам хел мебира сауна уҷ мекунӣ. Мана сауна тарс мебири. Мана сауна мебири. Мана ака резка стол меган инҷа. Ҳамин кати комплект ҳамин хел мешава яхе. Ассалому алайкум бачаҳо. чӯҷо ҳам ҳастай. чӯҷои брулере ака, чӯҷои ҳар хела чӯҷо ҳастай. чӯҷо ҳам то гранисара дастафка мекунем. чӯҷои сияй ҳар хелай да.